салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 7 апрел ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. имрӯз президент Эмомалӣ Раҳмон мақомоти нави сохторҳои вазорати умури дохиларо дар манотиқи кишвар ба ҳузур пазируфт. тибқи тағйироти ахир сардори 5 раёсати сохторҳои вазорати умури дохилаи кишвар иваз шуданд. аз ҷумла полковник Фотеҳ Қунғуродзода дар мақоми сардори раёсати умури дохилаи шаҳри Душанбе Саид Ҷӯрахонзодаро иваз кард. Қунғуродзода 53 сола буда ба ҳайси сардори шӯъбаи оперативии ҷустуҷӯии воҳиди махсуси вазорати корҳои дохилӣ оид ба таъмини бехатарӣ ва амният дар самтҳои ҳаракати раиси ҷумҳурӣ кор кардааст. дар баробари ӯ сардори қисми минтақавӣ дар гурӯҳи ноҳияҳои Кӯлоби вилояти Хатлон, сардорони шӯъбаҳои умури дохила дар шаҳру ноҳияҳои Абдураҳмони Ҷомӣ, Қубодиён, Ҷалолиддини Румӣ, Ҷиликӯл, Данғара, Норак ва дигарҳо иваз шуданд. волидони марзбонони тоҷике аз ҷониби толибон рабуда шуда бо гузашти вақт аз сарнавишти азизонашон бештар нигарон мешаванд. Фатҳулло Шодиев, падари Меҳроҷиддин Шодиев, яке аз ин 4 сарбоз, дар як суҳбати ихтисосӣ ба радиои Озодӣ гуфт умедвор аст ки талошҳои мақомоти тоҷик барои раҳоии фарзандонашон натиҷа медиҳад. ин падар дар бораи ба дасти толибон афтодани писараш аз як занги телефонии писар баъди 40 рӯзи ҳодиса огоҳ шуд. дар як ҳодисаи 19 декабри соли гузашта гурӯҳи 4 нафараи марзбонон аз ҷониби толибон ба он сӯи ому бурда шуданд ва то ҳанӯз аз сарнавишти онҳо дараке нест. дирӯз додгоҳе дар Хатлон раиси ин қисми марзбонӣ дар ноҳияи Панҷро ба 8.5 соли зиндон маҳкум кард. модару кӯдаке ки аз як зоишгоҳи Русия фирор карданд, ҳоло бо амри полиси Ярославл дар бемористони вилоятии кӯдакона нигаҳдорӣ шуда тафтиши ин қазия идома дорад. полиси Ярославл дар суҳбат бо Озодӣ гуфт, хонуме аз Тоҷикистон рӯзи якшанбе ба ҳангоми интиқоли кӯдаки 6 рӯза дар дохили як халтаи целлофанӣ дар дохили як маршрутка бидуни санад боздошт шуд ва баъди санҷиши аввалия ба бемористон интиқол ёфт. ҳанӯз ҳуввияти ин зан ва сабаби бо кӯдак дар борхалта аз бемористон фирор карданаш маълум нест. Ребенок в больнице, да, вместе с мамой они находятся в одном лечебном учреждении. Личность мамы сейчас пока подтверждается. Она очень плохо говорит по-русски, поэтому мало что объясняет. Если документов у нее на тот момент не было, то вы понимаете, как можно выяснить. ба иттилои сардухтури зоишгоҳи Ярославл, модару кӯдак муолиҷаи худро анҷом надода аз бемористон фирор карданд. ин ҳодиса мавриди бозтоби интиқодӣ дар матбуоти Русия шуд ки ин амали занро хушунат нисбати кӯдак меноманд. зимнан мавзӯи пӯшиши масоили марбут ба хушунати кӯдакон яке аз масоили ҷиддии журналистикаи тоҷик ҳам ҳаст. дар як нишасте бо иштироки созмонҳои ҷамъиятӣ ва ҳам намояндагони матбуот аз расонаҳои хабарӣ тақозо шуд ки дар пӯшиши масоили марбут ба бадрафториву озори кӯдакон аз усул ва методҳои вижа истифода шавад. дар матбуоти тоҷик солҳои охир ҳодисаҳои хушунат нисбати кӯдакон зиёд инъикос мешавад ва фаъолони ҳуқуқи кӯдак мегӯянд журналистон бо шеваи дурусти пӯшиши ин масоил метавонанд дар мубориза бо ин мушкилот мусоидат кунанд. аз кишвари дар ҳоли ҷанги Яман ахиран 22 шаҳрванди дигари Тоҷикистон ба Москав интиқол ёфтанд. инҳо бахше аз феҳристи беш аз 100 нафараи шаҳрвандони Тоҷикистонанд ки тибқи рӯйхати сафорати Тоҷикистон дар Москав ва ҳам бо кӯмаки Русия бо ҳавопаймоҳои вазорати ҳолатҳои изтирорӣ аз кишвар берун оварда шуданд. айни замон дар хоки Яман боз ҳадди ақал 15 шаҳрванди дигар боқӣ мемонад ки дар минтақаи дурдасти Ҳазрамавт дармонда мунтазири кӯмаки мақомот ҳастанд. 7 апрел рӯзи ҷаҳонии беҳдошт таҷлил шуд ки соли 1948 бо ташаббуси Созмони ҷаҳонии беҳдошти Созмони Милали Муттаҳид барои ҷалби бештари таваҷҷӯҳи мардум ба сиҳҳати инсон ҷорӣ шуд. имрӯз дар Душанбе дар чаҳорчӯби ин маросим дар бораи амнияти ғизо суҳбат шудааст. мутахассисони тиб мегӯянд ғизоҳои маъмулии миллии мардуми тоҷик дар баробари муфиду ҳарранга буданашон хусусиёти зараровар ҳам доранд. мутахассисон мегӯянд ғизоҳои миллӣ одатан серчарб буда ори аз меъёрҳои парҳез мебошанд ки истеъмоли ҳамешагии онҳо барои саломатии инсон паёмадҳои худро дорад. сатҳи бемориҳои ғайрисуръатӣ нисбат ба бемориҳои суръатӣ сатҳшон зиёд шудааст ки дар қатори омилҳое ки
ба ин беморӣ оварда мешавад омилҳои мисол тамоккашӣ ёки камҳаракатӣ ин омилҳои ғизои носолим ҳам дохил карда мешавад ва аз ҳамин лиҳоз ҷомаи ҷаҳонӣ ин рӯзро ҳамҷо рӯзи бехатарии маҳсулоти фурӯборӣ эълон карда. ва барои дарёфти шакли муфассали ин хабар ва ҳам матолиби бештари видеоӣ ба сайти интернетии Радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.